салом дӯстон, Криштиану Роналду рекордҳоро яке паси дигаре нав карда истодааст. Чунон менамояд ки дигар ягон рекорд кадом ҷиҳати бозие ки Криштиану дар он худро нишон надода бошад вуҷуд надорад. Тавре маълум гардид, Криштиану акнун метавонад пас аз чанде як рекорди дигарро ҳам ба номаш сабт кунад. Гап дар бораи чӣ меравад ва кумири миллионҳо боз чӣ корномаи нишон хоҳад дод? Дар видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро бозиҳои ҳалкунанда интизор аст. Арсенал ба меҳмонӣ ПСВ меравад. Манчестер Юнайтед бояд дар майдони худ Баварияро мағлуб созад. ПСЖ қувваи худро бо Боруссия Дортмунд месанҷад, а Ньюкасл Миланро пешвоз мегирад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 сӯкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. хабарҳо оддӣ мешаванд ва хабарҳо бомба мешаванд. Ана ҳаминаш аниқ бомба аст. Реал Мадрид мақсади ниҳоии худро барои равзанаи трансферӣ дар мавқеи ҳамлагари марказӣ маълум кард. Ҳама фикр мекунанд ки боз ҳамон гапҳои пурина мешавад. Мбаппе мегӯянду ӯ боз бо ягон баҳона намеояд. Аммо ин тавр нест. Реал Мадрид мехоҳад акнун Эрлинг Холландро ба сафи худ ҷалб намояд. Мадридиҳо аз идеяи харидории Килиан Мбаппе даст кашиданд. Онҳо аз томи нозу нӯзи ин ситораи фаронсавӣ ба дод омаданд. Билохир Реал дарҳои худро барои ӯ мепӯшонад. Тибқи хабарҳо, Реал аллаке нақшаи ҷалб кардани Эрлинг Холландро кашида истодааст. Сари ин масъала дар Сантьяго Бернабеу ҷиддӣ андеша доранд. ҳамлагари норвегӣ метавонад мавсими охирини худро дар Премер-лигаи Англия гузаронад. Реал Мадрид масъалаи ҷалб кардани Эрлингро тобистони соли 2024 ҳал хоҳад кард. Айни замон роҳҳои беҳтари ҷалб кардан мавриди ҷустуҷӯ қарор дорад. Худи Холланд борҳо дар ин маврид ибрози андеша кардааст. Аз гуфтаҳои ӯ бармеояд ки ҳамлагари норвегӣ муқобили гузариш ба дастаи шаҳри Мадрид нест ва ҳатто тарафдор ҳам ҳаст. Аммо Рушод инро гуфта наметавонад. Джаред Боен давоми чанд соли охир яке аз беҳтарин бозингарон дар ҳайати дастаи Вестхэм ва дар маҷмӯъ дар чемпионати Англия мебошад. Табиист ки дар ҳар равзанаи хариду фурӯши бозингарон овозҳои зиёд дар мавриди гузариши ӯ ба ин он даста зиёд пайдо мешаванд. Ӯ бошад то ҳол дар ҳамин Вестхэм аст. Замони Ливерпул ба харидории ӯ хеле наздик омад, вале баъдан мерсайдиҳо Диего Жотаро арзонтар ёфтанд ва аз ин идея даст кашиданд. Вестхэм ба ин футболбоз нархи гарон мондааст. Лондониҳо ӯро арзонтар аз 100 миллион евро фурӯхтанӣ ба ҳар кас лозим бошад марҳамат ин пулро диҳад ва бозингари хубро гирад. Ин сиёсати Вестхэм аст. Лондониҳо қаблан чунин корро бо Деклан Райс карда буданд. Пас аз чанд равзанаи трансферӣ Вестхэм нархи ӯро ягон сент арзон накарда ҳатто гаронтар намуданд. Дар ниҳоят Арсенал ӯро харид. Боен ҳам арзон намешавад. касе хоҳад пул партофта соҳиби футболбози сатҳи баланд шавад. Вестхэм моли худро арзон намефурӯшад. Агар ба бозии Джаред назар кунем, ӯ кайҳо боз аз сатҳи Вестхэмҳо гузаштааст. Бавария дар ҷустуҷӯи дифоъгари марказӣ мебошад. Мюнхениҳо ӯро дар Испания дар сафи дастаи Барселона пайдо карданд. Гап сари Роналд Араухо меравад. Бавария ин овозҳоро ҳатто тасдиқ ҳам кард. Вақте директори варзишии Бавария Кристоф Фройндро дар мавриди харидҳои эҳтимолии Бавария пурсон шуданд, ӯ дар ҷавоб чунин гуфт: равзанаи трансферӣ наздик мешавад. Мо воқеан ҳам чанд бозингарро таги чашм кардем. Ба ҳамаи онҳо мо бовар дорем ва умеди бузурги моро онҳо барбод намедиҳанд. Аммо ман намехоҳам дар бораи ҳамаи онҳо гап занам. Вақте ки Бавария онҳоро харидорӣ мекунад, шумо ҳатман дар ин бора хабар пайдо хоҳед кард. Бавария дар воқеъ Араухоро дар сафи худ дидан мехоҳад, вале дар ин масъала на ҳамаи чиз осон аст. мағзи масъала он аст ки худи дифоъгари уругваӣ ба ягон ҷо рафтан намехоҳад. Ба Араухо ҳамаи чиз дар дастаи Барселона писанд аст. дар пастию баландӣ ӯ бо Барса аст. Тобистони гузашта чандин дастҳо хоҳиши харидории Араухоро карда буданд ва аммо ӯ ҳамаи пешниҳодҳоро рад кард. Аз гуфтаҳои ӯ ҳамаи ин ба хотири садоқат ва вафодорӣ ба Барселона аст. То кадом андоза ин ҳақ бошад танҳо бо мурури замон маълум мешавад. Араухо дар мавсими ҷорӣ дар ҳамаи мусобиқаҳо 14 бозӣ гузаронда як гол ҳам задааст. Рақиби асосии Бавария дар роҳи ҷалб кардани Араухо метавонад Манчестер Юнайтед шавад.
криштиано роналдо бо иштирок дар бозиҳои аз ҳама зиёд ба қатори сегонаи беҳтарин бозингарон шомил шуд. таври федератсияи байналмилалии таърих ва омори футбол хабар медиҳад, бозии пеш аз охироне ки дар он криштиано иштирок кард барои ӯ аз нигоҳи шумораи бозиҳо дар карьерааш 1200 будааст. ин рақобат бар зидди дастаи ар-риёз буд. дар он дастаи ал-наср бо ҳисоби 4-1 дастболо шуд. тасаввур кунед, агар роналдо ба бозӣ бар муқобили истиқлол меомад, ин рекорд дар рақобат бо дастаи мо рух медод. дишаб низ ал-наср дар доираи кубоки шоҳонаи арабистони саудӣ бар зидди ал-шабоб бозӣ дошт. дар он криш иштирок намуда ҳамчунин як гол низ зад. ҳамин тариқ роналдо имсол бо назардошти клуб ва тими миллии португалия 50 гол дар ҳисоби худ дорад. криштиано аз Харри Кейн ва Килиан Мбаппе ки ҳарду дар ҳисоби худ 49 голӣ доранд гузашт ва бо 50 гол бо Холланд якҷо шуд. аммо агар ба омурҳои бозингарони дигар назар кунем, мебинем ки аз криштиано дида футболбозоне буданд ки бозии бештар карданд. айни замон роналдо дар зинаи сеюм қарор дорад. болотар аз ӯ чунин бозингарон ҳастанд: Питер Шелтон 1217 бозӣ ва Рожерио Сени 1225 бозӣ гузаронидаанд. аҷоибии кор дар ин аст ки ҳардуи ин нафарон ки дар як саф номашон бо криштиано қарор дорад дарвозабон ҳастанд ё дар ин мавқеъ карьерашонро гузарондаанд. аз байни футболбозони майдонӣ ягон кас чунин миқдор бозиро нагузаронидааст. ин дарак аз он медиҳад ки криштиано роналдо воқеан ҳам заҳмати беандоза кашидааст то ба ҳамин қуллаҳо бирасад. ӯ нигоҳ накарда ба сину сол дар сатҳи баландтарин бозӣ карданро идома медиҳад. ин кори осон нест. дилхоҳ бозингари дар вақташ гапзанро ба хотир орем, ягон кас дар 38 солагӣ дар чунин формаи олӣ қарор надошта буд. бисёриҳо дар ин сину сол аллакай футболро падруд гуфта ёнбош зада буданд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.